ана ки бародарои нарм ма мошина гирифтанӣ омадем. ҳозир мошина мегирем. хай мебинем ку чӣ хеле мошин мегирем. ина дар Маккаи Мукаррама мошин кофтесем. ҷидо кардесем. ана медоӣ меора дидӣ? Мошинара дидӣ? ҳозир иншоалло ягон мошини зӯрша мегирем. мо нишонту метиҳам. бародаро медоне чӣ? велика рӯша рост кардем. ина худованд ака ба пеши мошиноро овардагмон. иҷа бо хундай ман мегӯ Кемри мегирем. Кемри зӯрай? мегӯ не, хондай зӯрдай. барои бародаро хондаи Элантрайку ина меёдидӣ? ина беҳад дар иҷа бо авторитет доштаай. Кемри поён будай. дар хидмо Кемри зӯрай, дар иҷа хондай зӯр будай. ҳаёле бо мегирем, нархи навора мегӯм ту. ина дидӣ? ана бародарои азиз, худо битад намега бача ки мошинчара дидем? нигоҳ кунем мошинчара. О, ана мошинчара гирифтем. ҳозир иншаалло ки клитоша мегирем. ина дидем мошинчара. хундай гирифтем. хундай ина дилнаш. иншаалло мегиремш. газават фақат, газават. дар Маккаи Мукаррама тоҷик бояд бипара. фақат период. ана бародаро бисмиллоҳи раҳмони раҳим мегем. дар дрни мошинча медроем акина. о бисмиллоҳи раҳмони раҳим. муборак шавад шерои нар. бихезе бие кору фаъолияте дар искну забона ёд бигирем. фақат забона ёд бигирем шерои нар. ина ака гирмид мекунем. бисмиллоҳи раҳмони раҳим мегем. полни дамака, полни кору бор дамакаҳай. полни ход дамакай. муроҷиат кунед шерои нар. балобой намуд чӣ гапи чапияй. муроҷиат кунед ширкати Қори Фарух. зинда боше период. ина ҳама ба қонун қоида шавад.